як чизи асосие ки имрӯз ҳамин баъди хуруҷи бемории COVID-19 ба миён омадааст, ҳамон истифода вақте ки мардум ниқобҳоро истифода мекунанду дастпӯшакҳоро истифода мекунанд, вайро ба ҳар ҷо партофта мегиранд, ки ин низ як роҳи дубора ҳамон гирифтор шудани шахсон сироёбӣ мегардад, ки аз ҷониби кумитаи шумо дар ҳамин самт ягон чорабинӣ гузаронида шудааст? аз ҳамин давраи паҳншавии ҳамин беморӣ яъне ки кумитаи ҳифзи муҳити зист назди ҳамаи ҷумҳурии Ҷумҳурисам иқдом бисёр як қобили таҳсине пеш гирифт ва дар рӯзи умумиҷаҳонии муҳити зист ва баъдан масалан видеороликҳои тарғиботӣ, якчанд видеороликҳои тарғиботӣ яъне таҳия карда шуда дар шабакаҳои иҷтимоӣ ба мардум фаҳмонида дода шуд, ки яъне ки ҳангоми масалан аз истифода баромадани ниқобҳои тиббӣ онҳоро масалан дар кӯчаҳо напартоянд, балки онҳоро дар масалан ба тариқи махсус дар пакетҳо гирифта дар ҷойҳо безарар гардонанд. Инчунин дар чанд нуқтаҳои фурӯши шаҳри Душанбе қуттиҳои махсус оид ба масалан партофтани партовҳои тиббӣ, масалан ниқобу дастпӯшакҳо яке гузошта шуд ва то имрӯз чораҳои мушаххас дар ин самт андешта шуда истодаанд. ман ҳамчун корманди ҳифзи муҳити зист ба шаҳрвандони муҳтарам муроҷиат карда мегӯям, ки ҳатман тибқи тавсияҳои ситоди ҷумҳуриявӣ аз дастпӯшакҳо, ниқобҳои тиббӣ ва маҳаллаҳои безараркунанда ва фосилаи иҷтимоӣ ҳатман ҳамин чизҳоро риоя кунанд ва нисбати саломатии худ ва атрофиён бетараф набошанд. Шумо аз кадом тадбирҳо истифода мебаред? мо аввалан аз ҳамин ниқобҳое ки ҳукумати ҷумҳурӣ тавсия додагианд барои пешгирии касали коронавирус, аз ҳамин ниқобҳое бинем ки аз мараз ва ба истифода мебарем, аз ҳамин маводҳои истифода мебарем, дастпӯшакҳои махсус дар мағозаву корхонаҳои идораҳо истифода мебарем. Дар шароити хона дар ҳамон ҳолатаи фарзандон шумо чӣ тавсия медиҳед барои фарзандон? Дар шароити хона тавсия медиҳем барои фарзандони аҳли оила, ки мақсад дастгоҳ бо собун доим шушта истанд, тозагиро нигоҳ доранд ва дар ҳолате ки ба берун ягон кор мебуранд, аз ҳамин ниқобҳо, дастпӯшакҳои махсус истифода бурданро тавсия медиҳем. барои пешгирии коронавирус шумо дар шароити хона аз кадом тадбирҳои пешгирикунанда истифода мебаред? Чӣ корҳоро анҷом медиҳед? ғайр аз ин боз чӣ кор мекунед? ниқоб мебандам, фарзандонро мегирем, баъд дозагӣ чӣ мекунем ки ҳамин касал нашаванд дастмол бармо. барои гирифтор наштан ба коронавирус аз кадом тадбирҳо истифода мекунед? барои гирифтор наштан ба бемории коронавирус асосан пешгирӣ бо ниқобҳо ва хусусан дастҳо бо мавои спорти як аз пешгирии асосӣ ҳамин ба ҳисоб меравад ва дар ҷойҳое ки серодама гаштани камро тавсия мекунам. шумо ҳамин барои пешгирии коронавирус, гирифтор наштан ба коронавирус аз кадом тадбирҳо истифода мекунед? аз ниқоб, аз моёи спирти дастҳоро дар собун мебошем, спирт кати бай мекунем, ниқоб барои пешгирии ҳамин бай касалиҳои коронавирус. ҳамин дар ҳавои гарм пӯштани ниқоб барои шумо мушкил намеорад? мушкил асту барои саломатӣ ҳам дар кор. чуноне ки ба ҳамагон маълум аст, ҳоло ҳам коронавирус ҳоло ҳам дар ҷаҳон яъне паҳншавиаш давом дорад. бинобар ҳамин мевобаста аз он ки сурати пештараи худро кардааст, вале бо вуҷуди ин ҳоло ҳам мавҷи дуюм он ҳалқаи оғоз шудааст ва ҳоло ҳам истифодабарии ниқобҳои барои пешгирӣ кардан хеле зарур аст ва гуфтан даркор аст ки ҳоло барвақт аст ки аз он даст кашем. бинобар ҳамин ба ҳамагон боз ҳам тавсия доданем ки
давом диҳам, яъне пӯшидани ниқобҳоро давом диҳам, ки ин боиси пешгирии, яъне паҳншавии минбаъдаи бемории коронавирус. шумо дар шароити хона аз кадом тадбирҳои пешгирикунандаи ҷиҳати гирифтор наштан аз коронавирус истифода мекунед? ин яъне тадбирҳои умумӣ, яъне даст шустан бо собун, яъне дастҳои худро пеш аз яъне таом шӯянд, шустушӯ намоянд, ҳама вақт аз ҳамин тадбирҳое ки тавсия медиҳанд аз тарафи вазорати тандурустӣ ва умуман барои тадбирҳои умумие ки барои пешгирии ин беморӣ заруранд, яъне аз ин чизҳо пайравӣ намоянд ва онро истифода намоянд.